намояндаи махсуси раис ҷумҳури Русия дар Афғонистон ва сардори департаменти вазорати корҳои хориҷии Русия Замир Кобулов гуфтааст, Русия дар садади барқарор кардани робита бо толибон барои мубориза бо ҳаракати давлати исломӣ дар Афғонистон аст. Кобулов толибонро, ки дар Русия чун созмони террористӣ эътироф шудаву фаъолияташ манъ аст, ҳаракати миллии озодихоҳӣ номида ҳаракати давлати исломиро хатари фаъолмилалӣ барои Афғонистон хондааст. ӯ гуфтааст, фаъолияти НАТО дар Афғонистон ин кишварро ба зону даровардааст ва ҳеҷ умеде аз НАТО боқӣ намондааст. зуҳур ва густариши ҳаракати давлати исломӣ дар Афғонистонро хатари на танҳо ба Русия, ба Чину, Ҳинду, Ирон ва Осиёи марказӣ хонда гуфтааст, дар айни ҳол бидуни ҳеҷ таблиғ ва даъвате манфиатҳои Русия ва толибон бо ҳам омадаанд. ин ба ҳамоиро ӯ Бағдодиро чун халифа эътироф накардани толибон хонда гуфтааст. толибон дар чеҳраи ҳаракати давлати исломӣ таҷовузгари хориҷиро мебинанд, аммо шарҳ надодааст, ки чаро толибон дар чеҳраи Русия бояд дӯст ва иттифоқчиро бубинанд. ба суоли хабарнигор, ки оё мешавад толибонро мисли артиши озодии Сурия зидди ҳаракати давлати исломӣ истифода кард, Замир Кобулов артиши озодии Сурияро ночиз хонда гуфтааст, тайёраҳои русӣ фоидаи бештаре аз артиши озодии Сурия меоранд. ин дар ҳолест, ки артиши озодии Сурия иддао дорад, тайёраҳои Русия асосан мавқеи онҳоро бомбаборон мекунанд. дар мавриди расонидани кӯмаки ҳарбие, ки Афғонистон аз Русия хостааст, намояндаи махсуси Русия дар Афғонистон гуфтааст, Русия ин корро хоҳад кард, аммо бо эҳтиёт ва шартҳои тиҷорӣ. қаблан расонаҳои ҷаҳонӣ аз вохӯрии пинҳонии намояндагони толибону Русия дар шаҳри Душанбе, пойтахти Тоҷикистон, гузориш дода буданд.